салом дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи мо. имрӯз тасмим гирифтем ки рӯзи 10 июли соли 2026 ба тамошои театри миллии ҷумҳуриямон, ки дар маркази шаҳри Душанбе қарор дорад, ба ана ҳамон ҷо тамошо биёям. дар рӯбарӯи осорхонаи миллӣ қарор дорад. баҳ ба ин зебогӣ назар кунед дӯстони азиз. яке аз беҳтарин ва зеботарин бино дар осиёи марказӣ ба ҳисоб меравад. аз роҳе ки ба тарафи цум, яъне ба маркази шаҳр ки меравад, ягон 50 метр дуртар аст. тақрибан дар 1.5 ё 2 сол ин биноро сохтанд, хело ҳам бо суръат. аз ҷиҳати биносозӣ фикр мекунам ҷумҳуриямон хело пешрафт карда истодааст. агар аҳамият дода бошед, дери дер дар 2 ё 3 сол ҳар як биноҳои бузурге ки сохта мешаванд, корашон ба охир мерасад пурра. ва ана ҳамин бино баъд аз 1.5 моҳ пурра ба истифода дода мешавад. 9 сентябр. замини ин ҷо ки пештар сангҳои мармар дошт, канда истодаанд. хоб инҷоро бинед, шояд ана ин тарафи роҳ ҳам таъмир шавад, боз зеботар мешавад. ана ин замине ки шумо дида истодаед, пурра сангҳояшро канда истодаанд то даруни боғ. кор бо суръат рафта истодааст. шояд дар ин навор шумо мушоҳида карда натавонед. бисёре аз кормандон дар масофаи дуртар истодаанд. ҳоло соат 12 аст, 37-38 дараҷа гарм аст. худо агар дурӯғгӯ накунад моро, аниқаш то 38 дараҷа гарм аст. лекин дар ҳамин гармӣ, барое ки ана ҳамин бино тезтар кораш ба охир расад, кормандони ин ҷо ҳама дастаҷамъона кор карда истодаанд. ана ин тарафе ки осорхонаро менигарад. ин ҷо фаввораҳо буданд, яъне фонтанҳо пурра таъмир шуда истодаанд. аз нав сохта шуда истодааст ин ҷо. мармарҳое ки дар деворҳои ана ҳамин бино гузошта шудааст, ҳар яктаашон гулкорӣ шудаанд. шишаҳояшон пурра шишаҳои, яъне сиёҳшиша. ана ин ҷоро назар кунед дӯстони азиз. замин ин ҷо пурра мармари нав гузошта мешавад. ҳоло мо ба қафои ана ҳамин бино меравем. мебинем ки қафои ин ҷо кораш то чӣ андоза пешрафт карда истодааст. роҳе ки ба маркази ин боғи зебо мебарад, пурра ана ҳамин заминаш
сангҳояш иваз шуда истодааст. шояд дар ин ҷо шабу рӯз кор рафта истода бошад. Ман шабона ин ҷо наомада будам. аз оне ки маълум аст ки ин ҷо хело корҳояш ба охир расидааст, шояд ки 24 соат кор карда истода бошанд дар ин ҷо. ана ин пушти театри миллӣ. кори ин ҷо ҳам қариб ки ба охир расидааст. даруни ин ҷо рости гап иҷозаи даромадан нест, ки мо бубинем ки дохили ин ҷо чӣ гуна аст. вале ба боварӣ гуфта метавонам ки дохилаш хело зебо аст. این арчаҳое ки дар ин ҷо гузошта шудааст, яке аз навъҳои қимати ҳамин арча ба ҳисоб мераванд. хуб дӯстони азиз, нафароне ки дар шабакаи мо обуна шудагӣ ҳастед, нафароне ки обуна шудагӣ нестед, аз шумо хоҳиш барои пешрафти мо видеои моро то ба охир тамошо карда фикрҳои худро баён кунед. агар ягон хатогӣ карда бошем, барои ислоҳи хатогии мо пешниҳодҳои худро дар зери коммент нависед. иншоалло ки агар шароит ва вақт шуд, боз ба ҷойҳои дурдасти Тоҷикистон, ҷойҳое ки табиати нотакрор доранд, Искандаркӯл, Ҳафткӯл, Темурдара ва дигар минтақаҳо сафарҳои туристӣ хоҳем кард, агар шароит иҷозат диҳад. мақсади мо ана ҳамин ҷойҳои тамошобоби Тоҷикистон, навигариҳои Тоҷикистон, пешравиҳои Тоҷикистонро пешниҳод кардан ба шумо ва ба мардуми хориҷӣ мебошад. худованд ёру мададгоратон то видеои баъдӣ.